дуруд сомиёни азиз, пешниҳоди шумо аудио спектакл аз рӯи асари одатҳои шаҳрӣ ҷумъа қудус дар иҷрои ҳунармандони театри давлатӣ драмаи мусиқӣ ба номи туҳфа фозиловаи шаҳри конибодом, қисмати 8. ҳуҷраи кории каврак. Рустам, нафақат қадри некиро намедонистӣ, балки ягон зарра андеша ҳам намекардӣ. ба ту чӣ шуд охир? Гап зан. аз мо ба ту чӣ бадӣ расид? некӣ гуфта чиро миннат карданед? беҳуда нагуфтанд ки некӣ куну ба об андоз. ман дар назди шумо муттаҳам нестам. не, албатта не. ман дар назди ту муттаҳамам ки як коргари оддиро сардори бригада таъин кардам. ман зорӣ накардам. худатон маҷбур кардед ки кори бригадаро пеш барам. маҷбур сардори бригада кардам, маҷбур соҳиби мукофот кардам, маҷбур соҳиби обрӯи эътибор гардондам, маҷбур ба депутати шаҳрӣ пешниҳод кардам, маҷбур хонаи нав ҳам додам, маҷбур мошин харидам. ҳамаи ин магар маҷбурӣ буд? дар тамоми ин муддат ман бекор нишаста будам? Не, албатта. вале аҳмад ҳам бекор намегашту, маҳмадалӣ ҳам. саид аҳмад ҳам барои ҳисобот ҳар рӯз пишту дар меомад. аммо дар нисбати ту онҳо мӯру ҳақир бар ин буданд. мукофотҳо дар дасти шумо набуд. дигарон ҳам ақл доштанд, чашм доштанд. бале доштанд, вале пеш аз ҳама ба имзои ман диққат медоданд. хайр, хулоса акнун ман бояд имконият диҳам ки 10 ангуштатонро ба даҳон андозед. саросема нашав. мақсади ман дигар. чӣ мақсад доред? кайҳо маълум. туро гули сари сабати управление таъин кардем, вале ба ҷои миннатдорӣ ту ба дарди мансабпарастӣ гирифтор шудӣ. барои гирифтани ҷои ман роҳи тӯҳматро пеш гирифтӣ. барои ҷои шуморо гирифтан? ин гапи ман не, ин хулосаи тафтишҳо. каврак камолович, ягон зарра шарму ҳаё доред? аз дарди шарму ҳаё намедонам чӣ кор кунам. маҷбурам барои ту дӯсти ҷавонам, худам делои ҷиноӣ кушоёнам. делаи ҷиноятӣ барои ман? афсӯс ки ҳа. барои кадом гуноҳам? барои тӯҳмату буҳтон. тӯҳмат? ин хулосаи муфаттиш аст. не, боз ягон дасисабозӣ сар шудааст. шитоб накун. ман аз рӯи муносибати пешинии дӯстонаамон ба ту маслиҳати дуруст доданӣ. инҷо бишин. бодом ҳам аз маълумоти додааш даст кашид. барои чӣ? навиштааст ки саҳв кардасту беҳуда ба иғвои ту Рустам дода шудааст. саҳв? бо вай чӣ кор кардед? ҳеҷ чиз. бодом сиҳату саломат. вай ҳозир дар куҷо? дар ҳамин ҷо, дар ҳамин шаҳр. аҷиб. барои ин хел тӯҳматҳо ҳарифи бақувваттар ёфтан дар кор буд. охир чӣ хел тӯҳмат, чӣ хел? охир ҳисобу китоби ман чӣ? ҳамаш аниқ буд ку. ба номи бригадаи ман масолиҳи бисёре навишта фақат дар муддати 1 моҳи охир қариб 5000-ро ба киссаи худатон задед. дар дигар бригадаҳо камбудӣ аз ин ҳам зиёд. инро ту мегӯӣ, лекин ҳуҷҷатҳо чизи дигар мегӯянд. ман инро исбот мекунам. хуш. аз ин ба ту чӣ мерасад? мансаби ман? шумо ғайри мансаб чизи дигареро намебинед. хуш, фарз кардем ки ман бовар мекунам. ту аз рӯи ҳақиқатхоҳият ин бозиҳоро ба сари худ харидӣ. аммо ҳуҷҷатҳое ки ҳукми қонунӣ доранд адолатро ҳимоя мекунанд, зидди даъвои туянд. ҳозир ҳама дар симои ту тӯҳматчии гузарроро мебинанд ва ҷазои сазоворро талаб мекунанд. ман ба онҳо чӣ гӯям? ҷазоро бояд онҳое гиранд ки чандин хонаҳои сохта мешудагиро зинда ба зинда фуро бурданд. рустамҷон, кадом бино, кадом план? бо масолиҳи дар коғазҳо қайдшуда чандин хонаи дигар сохтан мумкин буд. брак чӣ? брак ин қадар намешавад. ба ин ки гунаҳкор? боз туву коргарони бригадаи ту. барои ҳамаи ин ҷазо ҳаст, ҷазои сахттар. дарро задам, девор кафид. дӯсти содам, ту боки сар ба сар шудӣ. дар ин ҷо мо ҳастем. моро намешиносӣ магар? дар хона 8 бача дорӣ, 8. фардо ба рӯи ҳамсояҳо, ба рӯи фарзандонат чӣ хел менигарӣ? рустам, агар ин ҷанҷолҳоро осон аз тарат дур кардан хоҳӣ, назди муфаттиш рав. илтимос карда як баёноти нав навис. гӯё ки саводат каму, каме хато кардӣ.
шояд инро ба инобат гиранду аз болоя дело накушоянд. ман ҳам аз тарафи худам бо муфаттиш гапзанон мекунам, дар канор намеистам. рустам ҷавонӣ кардӣ, беандешагӣ кардӣ. хайр, ҳоло ҳам дер нашудааст. хонаи каврак. низом ва падараш каврак дар хона қадамзанон баҳс доранд. дада, 22 сол шумо маро ба некномӣ ҳидоят мекардед. одамият ба 4 чиз аст гуфта даъво мекардед. лекин худатон бас кун писар, фаромӯш накун ки ман падар ҳастам. ана ҳаминаш ба ман алам мекунад. ҳар амале ки ту ҷиноят меномӣ барои ту кардам, барои ояндаи ту шуда. ман ҳатто ба никоҳи сумбула ҳам розӣ будам. дар бораи ояндаи ман бисёр гап задед. аз гуфтаҳоятон маълум мешавад ки дар идораҳои масъул фақат одамони тағодор вазифа мегиранд. ин табиист. аҷоиб. беҳунар бошад ҳам майлаш. ҳунар бо роҳи худаш, лекин кор ки ба сара дафтид роҳашро ёфта пеш бурдан мегирӣ. да мардум гумон дорад ки дар идора нишастагон зиндагии тамоми халқро ҳисобу китоб мекунанд, вале маълум мешавад ки шумо дада роҳҳои қуллаи ҳақёбиро ёфта бо сарҳисоби қиссаҳои худ овора. шумо парвои ватан, халқ, миллат надоред. ба шумо фақат фоида дар кор. писарам, ту халқ гуфта сафсата нахон. халқ кӣ? ману ту. агар ману ту худамонро хушбахт кунем, ҳама хушбахт мешаванд. фалсафаи аҷиб. ҳар кас худашро хушбахт кунад, тамоми халқ хушбахт мешавад. чӣ шуморо, падари носеҳ, одами покизакорро бандаи ин фалсафаи саргум гардон? зиндагӣ бачаям, зиндагӣ. лекин афсӯс ки ин чизҳоро дер фаҳмидем. чиро? он ки то ангушро каж накунӣ, аз кӯза равған намебарояд. барои ба боло ҷаҳидан аввал нимдиккак мекунанд. барои ба қатори одамон даромадан ҳамроҳи ҷамъият шудан дар кор. ҳамранги ҷамоат? ҷамоатро каҷангушт мегӯед? не дада, ин гап асос надорад. наход ки ман баробари ту нафаҳмама, термизак. ин табиист. дунё ана ҳамин хел пасту баланд сохта шудааст. кӣ ба ин гунаҳкор? худи шумо. ин дунёи пасту баландро шумо сохтед. ин муҳити ифлосро шумо барпо кардед. умратон кам мондааст. ҷаҳонро тарк мекунед. умед кардан мумкин ки кирдорҳоятонро низ бо худ мебаред, вале мебинам ки кори шумо намурданӣ аст. шумо писарҳоятонро ҳам ба ин ботлоқ мекашед. писарҳоятон дар навбаташон наслҳои худро ана барои чӣ ба дина мемирад. балки ман хато мекунам. танҳо шумо бо ин кор машғул. дигарҳо набояд ин хел бошанд. хайр бас писарам, аз ҳад гузашт. дер шуд. сарам ба дард даромад. кори нотамоматро ба ман диҳу. рафта хоб кун. ман ҳам хоб мекунам. ҳамаи монологҳои мо барои ҳамин буд? не дада, ман ҷиддӣ мегӯям. ҷиддӣ буд ё ҳазл, ман ба ин кор надорам. баҳс гуфтӣ, баҳс кардем. боз чӣ мехоҳӣ? биё писарам, он коратро ба ман диҳ. ҳар чӣ талаб дошта бошӣ, иҷро мекунам. ҳатто хоҳӣ, сумбуларо ҳам намегирам. опелатро худи пагоҳ мерседес мекунам. дада, бо кадом рӯй, бо кадом дил ин гапро мегӯед? наход гумон баред ки ман ба ин розӣ мешавам. писарам, аз ту умедам калон. маро дар нима роҳ намонд. сарҳисобатон нисбат ба ман хато аст дада. гӯш кун писарам, ман ба касе зӯрӣ накардам. худи одамон барои фоидаи муфт шуда ба ман хушомад мезананд. ба ҷону ҳолам намемонанд. зорию тавалло мекунанд ки як имзои каҷалак монам. бо ин роҳ ҳам лал ба даст меояду ҳам ёр намеранҷад. ин кирои ҷиноят гуфтан ҳам нест. хайр, кино тамом. худи пагоҳ ман аз хона меравам. пеши бачаҳо, ба хобгоҳ, пеши одамҳо меравам. кори нотамомро бурда месупорам. бисёр чизҳои дигар илова мекунам. бисёр чизҳоро. маро натарсон. ёфтани як одами дар корӣ ягон душворӣ надорад. мехоҳед боз аз об хушк бароед? не, намешавад.
این کاری ناتمامро من خودم به آخر میرسانم. پسرم، تو حالا خام هستی، تو حالا کودک، تو پسری من هستی، پسری جنایتکار. پروکورور هم نمیشود، سودیه هم نمیشود. عموما از این سیستم برآمده در یک قشلاق دوردست، در یک زواد یک حقوقشناسی عادی شده کار میکنی. تمام. آینده رو فکر کن بچه‌م، آینده رو. تو ما رو حمایت کرده، آینده خودت رو سفید میکنی، فراموش نکن. حیف 5 سالی خانیش، حیف دیپلم سرخ، حیف تو، حیف آرزوی نیت‌های من. فکر کرده بیم بچم، حاضر وقتی خواب شد، تا پگاه وقت است، با یگان خلاصه درکاری بیا. خوابی خوش، تا پگاه. کاورک سوی خانه خواب می رود. نظام رقم تلفن می چیند. الو. لابای. شب بخیر پروفسور ابراهیموف. نظام جان، در این نیم شب من ادامه دیل ناتمام را به اختیار خودتان میسپارم. ببخشید پروفسور. شب خوش. پایین آدیو سپکتاکل از روی پیسه عادت‌های شهری دراماتورگ جمعه قدوس شنیدید که سال 1985 نوشته شده است. پیشنهاد در دایره لایحه شهر در تئاتر یا تئاتر در شهر با دستگیری دفتر شویتزری اوید به همکاری در تاجیکستان و همکاری کندفم عملی می شود. شنونده های عزیز، اینجا ما شما را با اشتراکچیان نمایش آشنا می کنیم. در نقش نظام فرهاد غفارپور، کاورک هنرمند شایسته جمهوری تاجیکستان یونس علی ارگاشف، حسن فروخ وایتوف، رستم فرهاد صدیقوف، بادام مقدس رحمانова، پروفسور غیرت قادری، کارگردان و راوی آدیو نمایش دلیر امامعلی، کارگردان صدا فیروز حکیموف.